салом алейкум дамо подписчикои канали Абдулло Теҷе. Хубе созе бародаро корборотон хуб. Мо инами аэропорт омадед вада. Ин рӯз чандума вазифа бине 8 феврал душанбе бародаро ба фикрам ки дурес меша, барое ки ҳар рӯз як рейс буд, соати 1 сар мешид, 4 мепарид. Рӯз бародаро омадан соатои 9 дар регистратсия 11:50 полет мумкине ки бега я рейс шава оли худам напарсидам бародаро хай бо то бега я видео дига мекунам ки кадом рейс дем рейс чид я рейс чид ҳамаша бо хушрӯтар мефаҳмонум. Подписаться, лайка, шатақай даун даҳанаш хаяко ягон гап. Лайк муне бо подписаться кунед. Бародаро омадем алҳамдулилла бародаро сирчат кардан 100%. Билет харидем. Билет нархи билет прямой рейс карош 3800. 10 сола гудак да 50% алҳамдулилла гирифтем. 9 дарекса самеша саат 11:50 иншалло мепарад. Бародаро действительно хизмат мекунанд, подписаться, лайка шата кунед. Бародар действительно хай ёрдам мекардя. Ин бародарам қатимон гирифтем ҳамаро ёрдам кеса. Худованд нигаҳбон ҳаматона мақсад нигаҳбон шо раҳкиёра роҳи сафед коркунора барори кор. Худованд нигаҳбон. Чимон дайшаки снимать так. Гап нест яка. Оди химам хута мебини гаи. Оли хута да ютуб тамошо мекунӣ, лайк мемонӣ. Гавзам на бачо ҷуро. Аго чӣ намеги ҷурота? Ҳам сифота гавзам. Ҷурота гав. Всем привет. Як тоҷики гав. Тоҷики гавзам. О. Оренбург, ина Оренбург бародаро. Ина кадом раҳка ин бародар Абдулло Теҷе да подписаться кунед. Иншалло боро. Ин бародаро действительно хизмат мекарданд. Душманӣ накунед, дастгирӣ кунед, ҳамин ёрдами ҳамин фоидаи ҳамаи мо аст. ҳамин қад пешравӣ шуд бародаро, бахилӣ накунед, ин бахилӣ ҳеҷ фоида нест. ҳамин подписация кунед, класс мони мақсад фоидаи ҳама да мераса. Як бар ина ман меомадам намедонистам чӣ кор кунам. ҳамин бародаро ҳамаша фаҳмодан якҷо билета бигир чӣ хел ки мақсад ковид мовид ҳамаша тоғир кардам. Ама деста боша зангшон бзанем ё я. Дилам пуршида ранги хона бари кавто хони хидмат модам бародаро ёрдам кардам. Дили пурқади пеш падар модар зану фарзанд. Худованд нигаҳбон ҳамата хай. Хайни қали гапо бародаро иншалло то бега бо ҳам маша мепарсем аниқ мекунем я видео дига мекунем мепартоем. Паноҳи Аллоҳ боше.